Салом, дӯстони азизи ман, иншолло, ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Духтаро хоҳиш кардем, ки гардероби либоста нишон те. Ҳозир ман да шумо нишон метум. Ногуфта намона, ки ман ҳамаи либосома овардагӣ нестам, духтаро. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо як ду се моҳа омадем. Ҳамаи чизома овардагӣ нестам, духтаро. Най либосаком. Қариб ҳамаш чиай? Платьяй. На, духтаро. Не, духтаро, чӣ май? Киртае чӣ мегӯянд ку? Тӯйда мепӯшӣ ку, попов задагиай, чиай, ҳамхалиай. Ҳамаи киртаома ҳама да додагием, не ки ҳамин киртама додагӣ нестам. Намедонам чӣ ба. Ман хароба ки майдаҳак будам тӯюмда. Калта чай ози мада ин намешавад, духтаро. Не ки дилам намешавад ягон кас да бутамша. Намахай, духтаро. Ира ҳамин нав хуштоманам кадак. Ки ҷои тӯй рафтак омадак. Амира бигӣ киртака гуфт. Гуфтам майли, оли ягон бор пӯшидагӣ нестамша. Намахай, духтаро. Ина либосакҳои ман. Иҷада хай коробка паробкаи пасуда ҳай. Либосакҳои хона пӯшим, либосакҳои ҳар ҷо равакам, гуфти Ёсамин. Анамхе. Зимата шумо. Иҷада хай нами чизаком. Болопӯшаком. Палто малтома овардагӣ нестам. Костюмак, хеле пашмак болопӯшакам хелео. Анамхе, духтаро. Ҷада чизои шаҳи мардакам. Иҷада, духтаро хушрӯи ман румоло. Ёсамин ховай мо пас гап задестам. Румолу шарфу ами хелио. Иҷада хай носки паски. Иҷада мам хеле чизо. Аз шумо чиро нишон метам. Иҷада худам. Иҷада попшиё, духтаро. Ман чира овардагӣ нестам. Попшиё ма красотки красотки хеле чизома овардагӣ нестам. Ам қарак попшие ма нерам нав хуштоманам харид, ягон бори пӯшидам, бо хунукак ши, дига напӯшидамш. То есть хуштоманам сум дод, айсуми хуштоманам харидам, худам харидам, айсуми хуштоманам. Ана мехай, духтаро. Ҷада попшиёи Ёсаминай ҳамаш. Ман се чор попшима овардагим, тамом. Хай, анам хеле, духтаро, гардероб ма хостен, нишонтон додум. Чизи ма ки овардагӣ будам, ҳамвора да шумо нишон додам. Фикр мекунам, ки хоҳиштона иҷро кардам, азизони дилам. Духтарои хушрӯи ман, ман имрӯз шумода боз ширкати Атомиро тавсия метиҳам, ки анами хоҳари беҳтарини ма кор мекунам. Майра хитон, чӣ хеле ки медонед, як чанд моҳ шидагие, ки рекламаш мекунам. Ширкати Атомида кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. Кор дар хона, духтаро, тариқи телефона. Да шумо ҳичи дар кор нест, фақат телефон дар кора, интернет, тамом. Шумо дар баробари кори хонатона кардан сум кор мекунед, азизони дилам. Касе ки дар компанияи Атомӣ кор намекунад, то ҳол регистрация шудагӣ нест, анами хоҳари беҳтарини мада бинависонед, кора да шумо мефаҳмонад ба тамоми нозукиҳош ва то ба по хестантона ёрдам мекунад. Зани беҳтаринай, беҳад меҳрубонай, шумо да оддӣ карда мефаҳмонад, духтаро. Ина, духтаро, худтон хулоса бирорен. Агар ки ширкати Атомӣ дурӯғ боша, пас чӣ ба и хоҳари ма ҳар рӯз ай ма реклама мехара? Не только ай ма, ҳамаи блогерро реклама мехара. Барои ҳамин қадар ягон ҷои фанду фиребиш нестай. Коре ҳаст, ки вообще расход надорад, духтаро. Шумо дар 6 моҳ як маротиба да 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. Балотон намесӯза, аз звания намеғалтен, духтаро. Шумо ҳар моҳ харид карда намеистен. Фақат, чӣ хеле ки гуфтам, дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, тамом. Духтарои хушрӯи ман, ногуфта намонад, ки компанияи Атомӣ корейский компанияй. Дору барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои дарди гурда, барои ҳамаи дардо дору доранд, духтаро. Патчиҳои беҳтарин доранд. Ҳатто барои одамое, ки фарзанддор намешаванд, ҳамхели дору доранд, ки аввалаш Аллоҳи меҳрубонай, баъдан доруҳои Атомӣ иншолло ки кӯмак мекунад ва ба хости Аллоҳи меҳрубон фарзанддор мешавем. Касе ки кор кардан намехоҳад, аями доруҳои гуфтагим, чизе ки дар коре, заказ кунед, рақамҳои болои экранда бинависонед. Хоҳари беҳтарини ма ба ҳамаи ҷора ба шуморо роҳӣ мекунад. Иншолло ки дар як муддати кӯтоҳ дастрас мекунед ва шифо меёбед, азизони дилам. Не ки ман боварӣ дорам, ки кор дар шумо маъқул мешавад. Кор ягон ҷои қинӣ надорад. И занҳо ки тавонистанд, пас мо шумо ҳам метавонем. Бидроен, кор кунем. Касе ки канали ман мерава, салом расонем, бениҳоят хурсанд мешавам, азизони дилам. Духтаро, анаки навора сар мекунем. Бисёр савол метиҳем, ки суратҳои тӯйтона монед, шумо фата пӯшидагиен, напӯшидагиен. Духтаро, ман фата пӯшидагӣ нестам дар тӯюм, барое ки шавҳарам намондагиянд. Ман тоҷикӣ пӯшидагиам. Мо дар ресторан тӯй кардагӣ нестем. Тӯи ҳами хел бигем, ки исломиам хато намекунем. Ҳами хел овардан, сурнай кирнай ҳам хел даравда дуровардан хона. Мо дар ресторан хеле тӯйҳои современный гӣ кардагӣ нестем, барое ки шавҳарам хостагӣ несте, ки мара сари устал бирора ва бо ма фата бупӯшум. Иштам розӣ шудагӣ нестай. Ман ҳатто дар тӯюм салон рафтагӣ нестам, духтаро. Анамихе инаи саволтондам ҷавоб додам. Наворро тамошо кунед, дастгириҳоатонро фаромӯш накунед, азизони дилам. Ина, хушрӯчаи ма, иам сурати рӯзи тӯяй. Анаи сураташ боша, рӯзи овардан май. Хеле тоҷикӣ пӯшидагием, хулас. Анамихе бефатарам, духтаро, бересторанам. Худо ба шукр, ман хушбахтам. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи духтаракҳоро, бачаҳоро бахти сафед бития, хушбахт бошанд. И фата пата, ресторан, и ҳамаш дурӯғай. Ман ҳамин қадар сари солда ягон бор шавҳарма гуфтагӣ нестам, ки чӣ ба мо дар ресторан тӯй накардем, марам фата напӯшидам. Ам хеле гуфтагӣ нестам, ки ҳамаи духта орзу дорад, ки фата бупӯшад. Хай, ман ки шавҳарма нағз медидам, нағз дида будем, гуфт, ки напӯш, напӯшидагим. Не ки то ҳамин сола ман ягон бор ягон гап гуфтагӣ нестам, ки ман напӯшидам, инаи хеле нау хел гуфта. Барои ҳам қадар главный хушбахтия. Худованд ҳамаактон хушбахт бошед.